ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. боз фурсат расида ки мо аз фаъолияти милитсияи суғд шуморо огоҳ созем. умедворем ки солиму хуб ва сари коре ҳастед ки рӯзгори шуморо ободу зиннат бахшад. давоми 2 ҳафтаи охир дар самти пешгирӣ аз ҷинояткорӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон боз кадом фаъолияти милитсия ҳадафи дурбини барномаи милитсия хабар медиҳад қарор гирифт. имрӯз тамошо кунед. баъди 5 сол ҷустуҷӯшавандагон боздошт шуданд. бо таҳдиди беобрӯӣ маблағ талаб карду ба даст афтод. вай пул гуфт ҳамин қадар пул метам гуфт 10,000. ман гуфтам ту ҳамин пул медодагӣ бошад, гуфтам 10,000 не, гуфтам 15,000 те, гуфтам. таваҷҷӯҳи махсуси милитсияи спитамен дар самти иҷроиши амалиёти кӯкнор 2022. чорасозӣ бар дурӯғ бо роҳи фолбиниву сеҳру ҷодугарӣ. фарзанд нашудагиҳо мебиёи вақташ якта ки метиҳам ҷудо шудагиҳои камка метиҳам ҳало майгон бо кори камка кем. милитсия аз ғарқшавии ноболиғон нороҳат аст. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба тафсилоти гузоришҳои барнома таваҷҷӯҳ намоед. боздошти ҷинояткорони ҷустуҷӯшаванда аз самти фаъолияте ки барои коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ ва пешгирӣ аз он мусоидат менамояд. милитсияи ноҳияи ҷабор расулов бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ 2 нафар ҷустуҷӯшавандаро аз хориҷия баргардонид ки барои содир намудани ҷиноятҳои характери экстремистӣ террористӣ дошта зиёда аз 5 сол дар кофтуков қарор доштанд. дар озодӣ қарор доштан ва беҷазо мондани нафари ҷиноят содир намуда барои ҷомеа хавфнок аст. бо назардошти ҳамин омил мақомоти милитсия талош дорад ҳар як нафари дар ин ё он ҷиноят даст дошта аз рӯи амалу кирдори худ назди қонун ҷавоб гӯяд. амалиёти ҷустуҷӯ аз чорабиниҳоест ки фаъолияташ ба ҳамин самт нигаронида шудааст. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷабор расулов ҳафтаи равон дар ҷараёни корбарӣ тибқи талаботи амалиёти ҷустуҷӯ ба натиҷаи хуби хизматӣ ноил гашта 2 нафар ҷустуҷӯшавандаро ки соли 2016 ҷиноятӣ ташкили иттиҳодияи ҷиноятӣ содир намуда бо моддаи 187 кодекси ҷиноятӣ айбдор дониста мешуданд аз хориҷа баргардонанд. ҷустуҷӯшавандагон шаҳрвандон мирзоқулов шавкат эркинович соли таваллудаш 1991, истиқоматкунандаи шаҳраки меҳробод ва бойматов рустамқул алиқулович соли таваллудаш 1969 сокини ҷамоати деҳоти гулхонаи ноҳияи ҷабор расулов мебошанд ки дар натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ бо наздикону пайвандон баъди наздик 6 сол аз рӯзи нисбаташон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидан ихтиёран ба мақомоти таҳқиқу тафтишот ҳозир шуданд. аз тафтишот пинҳон шуда азият кашидам. ба хулоса омадам ки гурехта гаштан бефоида аст. бозгашт ба ватан ва дар назди аҳли оила будан қароре буд ки қабул кардам ва пушаймон нестам. бигзор гуноҳи кардам ки аз содир карданаш айни ҳол пушаймонам бо роҳи қонунӣ ҳал шавад. муҳимтар аз ҳама дар ватан ва наздик ба аҳли оила бошам. bu yerda o'zini vatanida o'zini yaqinlari bilan shu yerda yurgani yaxshi. бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ бо волидайн ҷиҳати сабукиҳои таъиноти қонун ва бевосита пайдо кардани алоқа бо худӣ ҷустуҷӯшавандагон ба милитсияи ноҳияи ҷабор расулов имкон дод ҷустуҷӯшавандагони дар содир намудани ҷиноятҳои характери экстремистӣ террористӣ гумонбарро бо хоҳиши худ аз хориҷа баргардонад. роҳбарияти милитсияи ноҳия иттилоъ медиҳад ки бо анҷом додани силсила чорабиниҳои оперативӣ ба боздошти кофтуковшавандагон ноил гаштааст. албатта нисбати ҷустуҷӯшавандагон ки дар натиҷаи ҳамкорӣ бо милитсия ба тафтишот ҳозир сабукиҳои қонун татбиқ карда мешавад. ман 5 сол дар кофтуков будам, дар давлати Россия бисёр азоб кашидам. омдам гунаҳкор бошим пеши қонун ҷавоб медиҳем ва хонаи худа монда мешим, пеши падару модару оила монда мешим. дарки хатогӣ ва ихтиёран баргаштан ба мақомоти тафтишотӣ ҳарчанд исми Шавкат Мирзоқулов ва Рустамқул Бойматовро аз рӯйхати ҷинояткорони ашадии ҷустуҷӯшаванда бардошта бошад ҳам онҳо то анҷомёбии тафтишоти пешакӣ ва ҳукми суд дар боздоштгоҳ қарор хоҳанд гирифт.
тамаҷҷӯӣ бо таҳдиди маълумоти беобрӯкунанда амали ҷиноятӣ аст ки милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба сокини 32-солаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳия Муҳаммад Бобоев нисбат медиҳад. Дар доираи коркардҳои оперативӣ гумонбаршуда баъди гирифтани 10,000 сомонӣ дастгир шудааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбати шаҳрванд Бобоев Муҳаммад Музаффарҷонович сокини 32-солаи ҷамоати деҳоти Исфисори ҳамин ноҳия барои тамаҷҷӯӣ тибқи талаботи моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. Асос барои оғози парвандаи ҷиноятӣ муроҷиати марди 27-сола иstiqomatkунандаи ноҳияи мазкур аст ки гумонбаршуда ӯро ҳамчун манбаи даромади пулӣ мехост истифода барад. Аниқтараш гумонбаршуда Бобоев маълумотеро дар хусуси хислатҳои ғайрианъанавии ҷалбдида ба даст оварда бо мақсади фош накардани он 15,000 сомонӣ талаб мекунад. ӯ барои тарс додан бо истифода аз наворҳое таҳдид кардааст ки дар ихтиёр дошт ва шарт гузоштааст ки агар маблағи тамаъ карда пардохт нашавад наворҳоро дар шабакаҳои интернетӣ паҳн мекунад. барои чӣ шумо 15,000 сомонӣ талаб кардед? барои ҳамин то интернет напартову гуфта вай пул гуфта ҳамин қадар пул метиҳам гуфт 10,000. ман гуфтам ту ҳамин пул медодагӣ бошад гуфтам 10,000 не гуфтам 15,000 те гуфтам. бо мусоидати кормандони оперативии милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пеши роҳи нафари муфтхӯру тамаккор гирифта шуда ҳуқуқу манфиатҳои ҷалбдида ҳифз карда шуд. дар шароити идорашавандаи оперативӣ гумонбаршуда Муҳаммад Бобоев дар ҳудуди шаҳраки Ғафуров баъди гирифтани 10,000 сомонӣ маблағи тамаъ карда дастгир карда мешавад. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. марҳилаи аввали имсолаи амалиёти Кӯкнор 2022 оғоз гардид. дар баробари мусодираи маводи мухаддир яке аз самтҳои амалиёти мазкур муайян намудани мавзеъҳои парваришёбандаи бангдонаи худрӯй ва решакан кардани он мебошад. кормандони вобастагардидаи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ба ин самт таваҷҷӯҳи махсус медиҳанд. ҷамъоварӣ ва несту нобуд кардани бангдонаи худрӯй дар баробари ошкор намудани ҷиноятҳо вобаста ба муомилоти маводи мухаддир яке аз талаботҳои амалиёти Кӯкнор 2022 буда аз чорабиниҳоест ки маҳаки асосии он ба ҳифзи саломатии аҳолӣ нигаронда шудааст. кормандони вобастагардидаи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ба ин самт таваҷҷӯҳи махсус дода макони парваришёбандаи ниҳолҳои худрӯйро муайяну нобуд месозанд. масалан санаи 9 июн дар ҳудуди заминҳои аз кишти кишоварзӣ бозмондаи хоҷагии деҳқонии Даврон воқеъ дар ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳия ин гуна мавзеъҳои нашонаmoёбандаи бангдонаи худрӯй муайян карда шуда решакан гардид. дар лаби ҷӯй заҳбуру заҳкашҳо ва қитъаҳои алафзор растаниҳои худрӯи дорои маводҳои нашадор ба мушоҳида мерасид ки ҳайати сафарбаргардида дастаҷамъона бангдонаҳоро решакан намуданд. дар ин мавзеъ зиёда аз 100,000 бех ниҳоли бангдона ки дар ҳолати хуби нашонамо гулу саракбандӣ қарор доштанд ҷамъоварӣ гардид. мақсади ин гуна чорабиниҳои профилактикӣ пешгирӣ аз паҳншавии растаниҳои худрӯи нашадор мебошад ки мавҷудияти он ба солимии ҷомеа таҳдид мекунад. идомаи барнома шӯъбаи милитсияи сайёҳӣ ва экологӣ дар вилояти Суғд бо мақсади ҳифзи сарватҳои табиӣ ва пешгирӣ аз кирдорҳои ба табиат харобиовар фаъолият бурда дар баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон саҳмгузор аст. таври ҳамагон иттилоъ дорем дар давраи тухмгузорӣ барои сайди моҳӣ маҳдудият ҷорӣ карда шудааст. гузориши навбатӣ оиди ин мавзӯъ ва қонуншиканиҳо дар самти амнияти экологӣ ва муҳити зист маълумот медиҳад. аз 1 апрел то 15 июн бо назардошти давраи тухмгузории моҳӣ сайди ин намуд ҳайвонотёбӣ манъ карда шудааст. шӯъбаи милитсияи сайёҳӣ ва экологӣ дар вилояти Суғд баҳри пешгирӣ аз талафоти моҳӣ ҳифзи сарватҳои табиӣ ва таъмини амнияти экологӣ чораҳои пешгирию ошкорнамоиро пурзур намуда то санаи 8 июн 4 ҳолати қонуншиканӣ, 2 ҳолати ҷиноятии шикор бо тур ва истифодаи заврақи резинӣ ва 2 ҳолати ҳуқуқвайронкунӣ дар самти шикори моҳӣ дар давраи тухмгузорӣ бо истифода аз шасти моҳидориро ошкор намуданд. моҳидорони ба ҷавобгарии ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 230 кодекси ҷиноятӣ ҷалб гардида сокинони шаҳри Конибодон мебошанд ки дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик ба моҳидорӣ машғул шуданд. аз онҳо 120 метр тури моҳидорӣ ва моҳӣ сайд шуда мусодира шудааст ки зарари ба табиат расонида шуда 8740 сомониро ташкил медиҳад.
дар ду ҳолати ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ бошад аз ҳуқуқ вайронкунандагон 3 адад шасти моҳидорӣ мусодира шудааст ки дар мавзеъҳои Сирдарё ба моҳидорӣ машғул буданд. Ба иттилои масъулин ҳамчунин дар минтақаҳои гуногуни обанбори баҳри Тоҷик 18 нуқтаи моҳидорӣ муайян ва зиёда аз 2000 метр турҳои оростаи бесоҳиб дарёфт карда шудааст ки дар идома моҳиҳо аз банд озод ва турҳои моҳидорӣ бо роҳи сӯзонидан нобуд карда шуданд. ёдрас мешавем ки риояи қонунҳои табиат барои ҳифзи сарватҳои табиӣ мусоидат менамояд ва моро зарур аст онро риоя намоем. дар фасли тобистон ташриф овардани ноболиғон ба минтақаҳои барои обозӣ номувофиқ ҳолати ташвишоварест ки ҳодисаҳои фоҷиавии ғарқшавиро афзун мекунад. бо мақсади пешгирӣ аз ин гуна ҳолатҳои изтиробангез масъулини милитсияи кор бо ноболиғони раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба минтақаҳои барои обозии номувофиқ ки ноболиғон ташриф меоранд сафарбар гардида корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. соҳилҳои дарёи Сир ки тавассути шаҳру ноҳияҳои минтақа мегузарад аз нуқтаҳоест ки аксари аҳолӣ барои халосӣ аз гармои тобистон ба обозӣ машғул мешаванд. Аммо бояд дар хотир дошт ки на ҳама мавзеъҳои обҷоришаванда барои обозӣ мувофиқ мебошанд. обозӣ дар мавзеъҳои ғайри обу тобгоҳ, дарё, обанбор, каналу ҷӯйборҳои шиддатнокӣ обаш баланд метавонад ҳар лаҳза барои ғарқшавӣ мусоидат намояд. дар мавзеъи Сирдарё ҳудуди шаҳри Хуҷанд тӯдаи наврасон ва ҷавононро ҳамарӯза дидан мумкин аст ки дар нуқтаҳои шиёру овезаҳои огоҳкунандаи хатарнок барои обозӣ ё аломати манъкунанда дошта ба обозӣ машғул мешаванд. бисёре аз наврасон танҳо берӯҳ балади калонсолон машғули обозӣ ҳастанд ки нигарон кунанда аст, зеро кам нестанд ҳодисаҳои фоҷиавии ғарқшавӣ. зимни санҷиш ва корбарии навбатӣ милитсия зиёда аз 20 нафар наврасони машғули обозиро аз нуқтаҳои ғайри обутобгоҳи Сирдарё берун овард ки сокинони шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров ва Истаравшан буданд. ин дар ҳолест ки дар мавсими имсолаи обозӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд обутобгоҳи бехавфи мутобиқ карда шуда барои обозӣ омода мебошад. милитсия ҳолати мазкурро нишон дода аз падару модарон хоҳиш ва талаб менамояд ки ба вақтхушии фарзандон диққат диҳанд вагарна оқибатҳои нохуши беназоратию бепарвоиро аз таҷрибаи ҳаётӣ дидаиму шунидаем. ҳарчанд мо борҳо дар хусуси дуруғу фиреб будани сеҳру ҷодугарӣ ва хизматрасониҳои ғаразноки баъзе аз нафарони бо ном фолбину мушкилкушо кинасилаву қайтармагар гузоришҳо дода мардумро аз оқибати чунин гумроҳӣ огоҳ намоем, боз фолбинҳои нав бо қобилияти гуногун аз худ дарак медиҳанд ки бо паҳн намудани овоза дар хусуси гӯё метавонанд бо истифодаи қувваи ғайб ва сеҳру ҷоду тамоми муаммо ва мушкилоти оилавӣ, иқтисодию иҷтимоии шаҳрвандонро осон намоянд, бозори хизматрасонии худро гарм сохта даромади пулӣ ба даст меоранд. кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳамин гуна машғул шуданд ба сеҳру ҷоду ва фолбинии шаҳрванд Муминова Фирӯза Собиршеховна, сокини 38-солаи ҷамоати деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ошкор намуданд. ном бурда дар хонаи истиқоматиаш ҳамчун чорасоз бо ваъдаи бахткушоӣ, барқарор намудани муносибати оилавӣ ва бартараф кардани ҳолати безуриётӣ бо истифода аз ҳар гуна ашё ба мардум асосан бо ҷинси зан хизматрасонӣ менамудааст. масалан, зимни коркардҳои оперативӣ тасдиқ гардид ки барои бедор кардани муҳаббати шавҳар ё гарм кардани муносибат аз як нафар зани 42 сола 200 сомонӣ маблағи пулӣ мегирад. фарзанд нашудигоҳ мебиёрои бахташ яктаки метиҳам ҷудошудигоҳи камка метиҳам халос майкон бор кори камка филм шумо ҷудошудагиро як карда метавонед? чандта шуд ман метавонам як бо када додагим таъсир кард. худтон чанд маротиба оиладор шудагӣ? оиладор шудагӣ мешумо? ҳозир зиндагӣ мекунед оилатон? Не. ҷудо шудагӣ? худтон якта накардед? худам тасаввур ман нашуд. нисбати ҳуқуқ вайронкунанда дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб дода шудааст. ҳалокат дар натиҷаи садамаҳои нақлиётӣ ҳодисаҳои нигаронкунандае мебошанд ки бар асари он инсонҳоро ба таври ногаҳонию фоҷиавӣ аз байни мо мебарад. ду садамаи роҳнақлиётӣ бо оқибати маргро манзур намуда иштирокчиёни ҳаракати роҳро ба эҳтиёткорӣ даъват менамоем. ин садамаҳо дар минтақаи суғдии шоҳрои душанбеи хуҷандчаноқ рух доданд.
яке аз омилҳои ба садама дучор шудани ронандагонро ки ба таъкиди бозрасии давлатии автомобилӣ барои рух додани ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ мусоидат мекунад, аз меъёри муқарраршуда баланд намудани суръат ва итоат накардан ба аломатҳои ҳаракати роҳ мебошад. Воқеияти ин гуфтаҳоро дар ду ҳодисаи роҳнақлиётӣ дидан мумкин аст ки бар асари он 3 нафар ба ҳалокат расида, 2 тани дигар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. Санаи 28 май тахминан соати 11 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz аломати қайди давлатиаш TG 1111 ER02 Каримов Аҳмад Мирраҳимович соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Далёни болои ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат дар километри 245 шоҳроҳи Душанбе Хуҷандчаноқ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич аз самти шаҳри Истаравшан ба самти шаҳри Хуҷанд ҳаракат намуда, аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба канори рости роҳ баромада чапа шудааст, ки дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти мазкур Хосият Мирсафои вай 80 сола дар беморхона ба ҳалокат мерасад ва сабукрав ба оҳанпора табдил меёбад. ё худ санаи 3 июн тахминан соатҳои 20 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди транзитиаш E3312X01 Дӯстов Дӯстмурод Исломович соли таваллудаш 1963 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Косатароши шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти шаҳри Душанбе дар километри 172 шоҳроҳи Душанбе Хуҷандчаноқ ҳудуди ноҳияи Шаҳристон ба самти муқобили роҳ баромада ба қисми пеши сабукрави тамғаи Mercedes Benz таҳти идораи ронанда Нодирҷон Иброҳимов истиқоматкунандаи шаҳри Истаравшан ки аз самти шаҳри Душанбе ба самти шаҳри Хуҷанд ҳаракат мекард бархӯрдааст. Дар натиҷаи ин садамаи нақлиётӣ ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Дӯстов ва мусофири он зани 57 сола сокини шаҳри Панҷакент дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, 2 нафар мусофирони дигари воситаи нақлиёти мазкур зани 59 сола ва марди 39 сола истиқоматкунандагони шаҳри Панҷакент ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии ноҳияи Шаҳристон бистарӣ карда шуданд. Санҷиши ҷои ҳодиса ва ташхиси автотехникӣ ҳар ду ҳодисаи роҳнақлиётӣ бозгӯи он аст ки садамаҳои фоҷиавӣ дар пайи қоидастезии ронандагон ва бо суръати баланд идора намудани нақлиёт ба вуқӯъ пайваст аст, ки ронандагон таъмини бехатарӣ ва қобилияти идораи нақлиётро аз даст дода ба садама дучор шуданд. милитсияи тоҷик ба ислоҳоти худ наздик мешавад ва дар баробари дар амал татбиқ шудани барномаҳои давлатӣ фаъолияти мақомоти мазкур бо сатҳу сифати нав ки ҷавобгӯи меъёрҳои ҷаҳонӣ бошад ба роҳ монда мешавад. аллакай дар ин самт қадамҳои устувор гузошта шуда дар сохтори мақомоти корҳои дохилӣ навгониҳо ҷорӣ шуда истодааст. ин нуқтаҳо дар чорабиние садо дод ки ба таърихи ислоҳоти милитсия дар Тоҷикистон бахшида шуда буд. аз шӯрои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ислоҳоти милитсия дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҳафтаи гузашта бо ташкили мизи мудаввар таҳти унвони таърихи ислоҳоти милитсия дар Тоҷикистон раванди татбиқи барномаи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025-ро баррасӣ ва натиҷагирӣ намуд. дар кори ҷаласа ки дар толори кохи матбуоти шаҳри Хуҷанд баргузор гашт, роҳбарони воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, намояндагони васоити ахбори омма, кормандони шӯъбаҳои мақомоти милитсия ва раисони шӯроҳои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятии 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок доштанд. дар оғоз раиси шӯрои ҷамъиятӣ назди раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд Наим Малик Исломӣ чорабиниро оғоз бахшида зикр намуд ки ҳадафи асосии ислоҳот мусоидат намудан ба мақомоти корҳои дохилӣ дар пешгирӣ ва ошкор намудани ҷинояту ҳуқуқвайронкунӣ, амалҳои номатлуби халалдоркунандаи тартиботу осоиштагӣ, баланд бардоштани боварии аҳолӣ ба милитсия ва густариши ин гуна ҳамкориҳои судманд мебошад. мизи мудаввар дар доираи лоиҳаи муштараки вазорати корҳои дохилӣ бо дафтари барномавии созмони аҳдномаи ҳамкории Аврупо дар шаҳри Душанбе ва ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкори Тоҷикистон баргузор карда шуд. гуфта шуд ки замони талаботҳои барномаи ислоҳот амалӣ мешавад ки фаъолияти сохторҳои давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳамоҳанг ва дастаҷамона ба роҳ монда шавад ва яке дигареро мукаммал гардонад. иштироки мустақими шаҳрвандони касбу кори гуногун дар раванди ислоҳот хело муҳим буда, бояд шаҳрвандон имконияти осонии пешниҳод намудани таклифу дархост ва фикру андешаро дошта бошанд, зеро чунин имконият барои боз ҳам такмил ёфтани ин сохтори давлатӣ мусоидат менамояд. намояндаи дафтари созмони аҳдномаи ҳамкории
Аврупо дар шаҳри Душанбе иттилоъ дод, ки дар доираи барномаи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 дар баробари иштирок дар лоиҳаҳо ва дастгирии он ҷиҳати пешгирӣ аз ҳуқуқ вайронкунӣ, кирдорҳои ҷиноятӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим tasmim гирифта шудааст, ки давоми соли 2022 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мусобиқаҳои варзишӣ дар намудии футболу волейбол ва шашкаву шоҳмот гузаронида шавад. Лоиҳаи мусобиқаҳо бо шӯроҳои ҷамъиятӣ мувофиқа карда шуда барои иштирок қишрҳои гуногуни ҷомеа ҷалб карда мешаванд. иштирокчиёни мизи мудаввар аз ҷумла намояндагони воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои боз ҳам натиҷабахш намудани самти фаъолият фикру андешаронӣ намуда ҷиҳати иттилоърасонӣ ба шаҳрвандон дар бораи ислоҳоти милитсия таклифу пешниҳодҳои муфид пешниҳод карданд. мавзӯи дигар, ҳафтаи гузашта озмуни минтақавии хониши китоби тоҷикон дар байни кормандони милитсия ҷамъбаст гардид. дар даври ниҳоӣ 47 нафар иштирок намуда 6 нафар беҳтарин хонандаи шоҳасари тоҷикон муайян гардид, ки вилояти Суғдро дар даври ҷумҳуриявии озмун, ки дар вазорати корҳои дохилӣ баргузор мешавад, намояндагӣ хоҳанд кард. дар риёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҷиҳати ҷалби кормандон ба китобхонӣ, донистани таъриху фарҳанги ниёгон ва бедор намудани ҳофизаи таърихии ҳайати шахсӣ, давраи ниҳоии озмуни минтақавии зеҳнии хониши китоби тоҷикон баргузор гардид. мавриди зикр аст, ки бо супориши сардори раёсат генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов марҳилаи аввали озмуни мазкур дар шӯъбаву хадамотҳо ҷараён гирифта 47 нафар ба давраи ниҳоӣ роҳ ёфтанд. талаботи асосии озмун хондани шоҳасари Бобоҷон Ғафуров тоҷикон, ҳифзи ҳодисаҳои таърихӣ дар асар дарҷ ёфта, маълумот дар бораи ҳаёти илмиву эҷодии муаллиф ва таърихи навиштани асарро дар бар гирифт. комиссияи махсус сатҳу сифати омодагии ҳайати иштирокчиёни озмунро санҷишу назорат намуда, ба қувваи ҳофиза оиди шинохти таърихи ниёгон, маълумотнокӣ дар самти мавзӯъҳои дар асари илмӣ дарҷ гардида, маҳорати суханварӣ ва ҳозирҷавобии иштирокчиёнро баҳогузорӣ ва ғолибонро муайян карданд. бо назардошти зиёд будани иштирокчиёни озмун дар ҳар кадом сезинаи ифтихории дунафари ғолиб маҷмӯан 6 нафар муайян гардид. сипас ба ифтихори ғолибон беҳтарин хонандагону донандагони шоҳасари аллома Бобоҷон Ғафуров тоҷикон дар маҷлисгоҳи раёсат чорабинии тантанавӣ доир гардид. муовини якуми сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Шафизода Рустам Исмоил ҷоизадорон ва иштирокчиёни озмунро табрик намуда қайд намуд, ки шоҳасари тоҷикони Бобоҷон Ғафуров муҳимтарин сарчашмаи таърихӣ ва асари сирф илмӣ мебошад. муаллифи ин шоҳасар аввалин шуда новобаста аз таъсирҳои идеологии даврони шӯравӣ, зиддиятҳои сиёсии мақомдорон нисбати халқи тоҷик, таърихи пайдоиш ва ташаккулёбии халқи тоҷикро ба риштаи таҳқиқ кашида, кӯҳанбунёдӣ ва дорои таърихи бой будани миллати тоҷикро бо далелҳои муътамади илман асоснок исбот намудааст. ҳар як тоҷик аз чунин фарзона фарзанд ифтихор намуда заҳматҳои ӯро бояд пос дорад. дар хотима 6 нафар ғолиби озмун бо ифтихорномаи сардори раёсат ва тӯҳфа, ҳамзамон 21 нафар иштирокчии фаъол бо сипоснома қадршиносӣ карда шуданд. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. ташаккур ба шумо, ки таи чанд дақиқа барномаи моро тамошо карда аз фаъолияти милитсияи Суғд маълумот гирифтед. бигзор ҳамеша ақли солим идоракунандаи рафтори мо бошад ва танҳо ба амалҳои солеҳу созанда ҳидоят намояд. бо шиёри қонунро риоя намо, барномаро ҳусни анҷом мебахшем. то дидори навбатӣ, тан сиҳату хонаобод бошед. хайр.